Sadar nenavisen oxi İran batlera İran repera. Yoki muxlisor Sivan giftesan, yoki ami muxlisor Shon. Rage badi arda tavritabne. Mada farnadora любой зот тасти, любой зот qadmebron, любой xeka amezano. Барои харидори намудани маҳсулотҳои софсавдо метавонад аз сайти sofsavdo.ru истифода баред. Маҳсулотҳо барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарб бешавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадди шумо паст ҳасту мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки шумо сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред, пас аз маҳсулотҳои софсавдо истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 1 соат бошад. Барои дигар давлатҳо бошад доставка аз 2 то 3 рӯз мебошад. Барои фоидаҳои доруро дидан метавонед аз YouTube канали sofsavdo.tg истифода баред. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом алейкум. Ва алейкум. Созен бачаҳо саломатон. Вай. Ай шахи бараш. Барномаи гузаштада визит додагӣ билита. Ники чӣ билида як бор дига? Leon. Леон. Ники ты? Раджигван. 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 Леон и Раджигван. Барномаи гузашта Леон омада буд саҳари визит дода буд ва баъди обедаш ту омадӣ Раджигван. Визитша қабул кардӣ. Айна ҳардутон омадем имрӯз. Мисол ҳамдигарта тамошо кардем видеотона ва чӣ хулоса омадем? Рост мегам, ман видеошо тамошо накардам. Тамошо накардӣ? Мисол тра намешинохтак, намешиносатай, ҳартон шиношидем оки? Надибесам. Чӣ гуфтаги? Мисол ту қабул мекунӣ визити ира? Оха, қабул мекунам. Мисол ту визит додӣ, визити тра қабул кард, анаки ту қабул мекунӣ визитша? Розӣ оки? Розӣ. Метавонем ҷалоз мисол маслиҳат кунем, фаҳмо меша мисол условиёро, условияи батл майда дина мисол фаҳмо додем ки мисол чанд раунд мешавад, чандташ ба минус ё чандташ бе минус, ёки в общем ту гуфтӣ ки ҳардуш ба минус шавад. Ая ин чиз мисол бохабарай бо мисол мегуфтин ҳаватон гап мезадем, ҳамдигартон қадди бу барои наштагим. Я бора дигар хабар мегум, я 2 раунд мешавад, 2 раунд фарқ надорад чанд минута мехонӣ. Ами ришби максимум то ҳамин 10 минута, ай 10 минут зиёд не. Баъд ба минус ҳамаш. Чӣ вақт реманш нета, реманш метарсӣ? Не, ман реманш наметарсам, форатай на. Я раунд. Условия ма ҳамея ки я раунд минус қатӣ дис абане тайёр мекунӣ, чита стилта нишон медиҳӣ, чӣ коре мекунӣ, деюм версус. Розӣ? Фарқ надорад. Не, мақсада ки гап дар ин мерава ки условия якум ту мондагӣ мақсад гуфтанем ки марам условия монун мешавад, барое ки қабул аё бетун та ҳақ дори мисол требад кунӣ? Не, окей, хайр ҳамешава, и версус кунам, ай кори худам кунам. Адамиш тоғри бия. Мешава? И ба як ҳисоб мешавад, ма версус кунам, и минус қайд тайёр кунам. Баъдатун ахира кунеда, мисол ин минуси хоҳӣ қайд кунад, ята версус кунета минус қатӣ? Не, акума гуфтанем ки мақсад як раунд минус қатӣ, 10 минута, 5 минута, баъд дуюм раунд версус. Розӣ? Агар ин розӣ бошад, та фарқ надорад. Розӣ ман. Мешавад тогда, як раунд минус қатӣ, як раунд Версус. версус бе минус яъне. Меша. Тогда ахайр маслиҳатотон ки мисол пухта розӣ ки бошем, розӣ ҳамдигар бошем, ва минутҳо чанд минутӣ бошад? Ман гуфтам ҳамин 10 минут зиёд накунам. Фарқ вай 5 минут максимум 10 минут. Максимум 10. Лекин як хел ҳисоб мешавад. Агар 5 ина ма 5 минут тайёр кунам, и 10 минут ҳардуш як чиз ҳисоб мешавад. Ҳардуш як чиз ҳисоб мешавад. ҳардуш як хел ҳисоб мешавад. ҳисоб карда намешавад ки вай типа бисёр кард, ту кам кардӣ. Не, ҳардуш як хел. Главни ҷада мисол подачатон аст. Фаҳмидам айра. Просто ман гуфтам ки 10 минут зиёд нашавад, хеле бо чӣ хела кашай бад накунӣ, да мақсад. Ман ҷазӣ накунам. Фаҳмо. Максимум 10 минут мешавад, минимум 5 минут. 5 то 10. Яъне ки 2 раунд шавад тамома. 2 раунд шавад. 2 раунд мисол 5-10 минут. Ва нашоди судё
Чи гуфтан мисол? Судьё ҳард против нестин ки мешавад. Не, ам каси рабун. Рӯзи мисол батлтон пока ниқ кардаги нестем мо мумкин сеюм шавад ки мумкин чорум шавад. Барои ки мисол 26 уже пурҷаге 26 дар батл меша 6 батл меша 26 ва сеюмда мондаге мисол бо мебинем. Бо ҷаша мисол бо гап мезанем маслиҳат мекунем. Сеюми ава? Ё сеюм ки чорумда меша. Барои ки мо пока ниқ гуфтам машонда ваъдатон карда наметавонам. Ва лекин мегӯям қашаки батлтон мешавад. Тоштани рӯз омаде набуд. Маслиҳат кардем ва ҳаптон розием. Ва бо хабари на условияи батл ва ӯ рӯзша ниқ мекунем. Ва шуморо бо хабар мекунем, мегӯем ки мисол шумо метавонед ки агази роҷа тайёрӣ бинем ва вақтера мондагӣ нестай. Агар мисол агази тайёрӣ сахттар бинем, вале шуморо плюс мешавад. Шутой мухлисо аз шумо мисол бисёр чиза ждар мекунанд. Мисол мехоҳанд ки як батли тенҷ тамошо кунанд ва роҳат кунанд батлда. Аси. Ман хай розием, да и условияш розием. Ты чи, Раджи? Ман розием. Там розии. Тогда розием судья, мисол раундотон, минутотон, ҳамашда розием. Ки гонорар, панорар намегин ҳам дардид. Гонорар мегин? Да фарқ надорад. Мо барои ки гонорар ё кас да ваъда намекунем. Мисол хитон омадем визит додем, хитон қабул кардем, мисол ҳамдигартон қатӣ нашоти гонорар ягон хел гап намерафтӣ ва вале як борига мепурсем тона ки ӯ сесатимаш чӣ мешавад? ӯ сесати мобайн дорад. Мисол мо шумо да гонорар наметем, ӯ мобайн да кас кардони кипри тамомо мегирад. Мешавад. Ай хали гонорари ки пули мисол ту дадеми пули вай дадеми пули хали нест. Ав пули ки гуфтаге мисол 300 сум касе ки бири. Касе 300 сум бай не кадоми бири мегираш тамом. Ва бо мисол агон чиха як камтар гап мезадем хубтар мешид бо. Мақсад гуфтаним ҳам одамое ки пишти экран комментария менависанд ҳамин бародар да ҳам видеошда комментариятотон хонди? Не, ман надорам одам. Мақсад ҳарчи нанависен охи ирам батлера, ирам репера. Ман да фарқ надорад кадоми нависани бошад, бинависад. Кори хича. Охи ба ангет бироварди. Ман банги меброрам ара чӣ меброрам ира худованд медонам. Не, ҳамаша ки да дасти худованд медонам ки сирати сурати ҳамаша худованд худаш чӣ мекунад. Ӯ просто ҳами пишти экран ҳарчи менависанд. ҳамон гапе ки ман гуфтам ки шон типа бой додаевай. Мумкин пишти авай гуфтестанд ё ки мухлисои Сиван гуфтестанд ё ки ҳамин мухлисои шон ё хеземарам хали мухлисош ҳамин фанатош гуфтестанд. Ман да фарқ надорад любой зоти ҳасти любой зоти қад мебурам любой хе гав мезанам батлдам любой чидам фарқ надорам ара гав мезане мардак боше бе рӯбарӯ гав зане катима. Баъди насиб карда боша баъди батли ҳами агар батл бигзара иншаллоҳ рейҷ тайёрӣ табин рейҷи баъди ҳарда тайёрӣ табинем. Идох навбати шумо баъди бародар ҳарди шумо мақсад. То баъди батли қати бо рейҷи баъди қати кардани. Оз то визит додасти ҳардишда. Ҳардишда баъди нама визит метам ҳар мекунам. Мақсад гуфтанем ки тайёритона шурӯъ кунем ки баъди батли мумкин сиёмкаи батл бироя пагашта биёем визити трафтен рейҷи баъди ҳардатонда. Ҳарда кадомет қабул мекунем ада фарқ надорад. Чӣ ба ки имена ҳарда имена ту визит додасти? Охи ҳарча шо мебинам. Чӣ ба ки? Наметонам хонда додзадаи нимвора биохи айбай чия. Стили хонданшон? Не, ма да вообще на сирати суратчо на хонданшон ахчон да маҳкум не. Барои ту визит додасти ҳарда. Хеле хуб. Хай мебинем ози алти батла, якин батла гзарам ози. Баъд дальнейшин бо мисол мебинем уша баъди одаме ки визитшон додасти
батли тра тамошо мекунам баъд фикрҳошон агар мезанам баъд мегӯянд агар розӣ шавам қабул мекунам визитро. Чӣ гуфтӣ, розӣ? ман розиам. Тамом тогда. Ҳай ба ҳамин барномаро анҷом мекунем ва шумо дар бурбории таманно дорум мисол тайёритонро сахт кунед. Ай ҳозира хубтара, барои ки мисол ай шумо тамошобино, мухлисо бисёр чизро жидар мекунанд ва интизор мешаванд ки ягон чизи тенҷ мекунед ва ба монанди батлои дигари инсонҳо хеле фавладид намекунед. Короче не як ранги батлои пешина намешава, ира ман намедонам. мара ранги батлои пешинам намешава мақсад. айда боз зудтар мекунам ки мақсад ҳам мухлиса у дивид кунӣ ҳам судяра. Ты чӣ гуфтанӣ Леон? ман ҳеҷ гуфтанӣ нестам, фақат ждат кунам. Сюрприз карданӣ? Сюрприз карданӣ. ҳай тамошобинони гиромӣ буд барномаи мо ва каломе ки мисол чизи гуфтанӣ чӣ фикр дорем нисбати ҳамин батлер комментариятон нависед. илтимос ки дашном натем. Дашном накунем биёда агар мардак бошем биёен ай пеши мисол гап занед иҷода мисол чемай қафои крам гап задан навистанда зури ҳар як мард зуришро дар ҳамин батл нишон медиҳад. мада фақат нест яка менависанд чӣ кора мекунам, мада фақат нест серан офа гап шумо маро офари кардан наметавонад гуфт. мара банги бироваранд чӣ бироваранд, ахай иш дар дасти худоай, иш дар дасти худоай. мебинам вале одамо ба қоил мешаванд, ман қоил мекунам сера оно ман қоил мекунам. ҳамата ман қоил мекунам ки ки будан ман ай киҷо пайдо шидам ман плано дар як гала одам айли. дар батл автобиографията мегӯй чӣ? не иш не нужно. ждат кунем хеле тамошобино мухлисо батли тенҷ баъдатон кардашитани ё бародаро ва касоне ки мехоҳанд бисомонӣ кор кунанд дар рақамҳои зери видео будагӣ муроҷиат кунед, занг назанед, бинависен ва мефаҳманд чӣ қадр бисомон кор кунад. хайр то барномаҳои оянда.